ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Нархи Наво. Мо имрӯз як хонаи фурӯширо ба навор мегирем. Хона қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, ҷамоати Гулистон, деҳаи Ҳақиқат, лаби дарёда. ҳама ҷои хонаро ба навор гирифтагем. ҷои хонаро ба навор гирифтагем, тамошо кунем. ина ҳавли шай дӯстони азиз. ина ҳамаш ошхонаҳо, газхонаҳо ҳамчи чӣ дорад. ҳашт сотуқ заминай бародаро, 4 дар хонай бо калидоруш. ин тарафош ошхона, газхона, ҳоҷатхона, баняш ҳамин тарафда. ин тарафош ду оила зиндагӣ кунад мешавад. 2 дар хона, 2 дар хона чӣ ҳамҷада. ина якум хонашай. ина якум хонашай. ина дуюм хонашай. дуюм комнаташ. ина калидора. инаш ҳамомай майдака. инаш нишанда ҳастай. чӣ хеле гуфтем бародаро, 8 сотуқ заминай, 4 дар хонай бо калидоруш, сухнӣ, баня, ҳоҷатхона дора, алоқхона, ҳизмхона ҳамаш ҳастай. ина ҳавли шай. номраи соҳиби хонаро дар рӯи экран мемонем бародаро, занг занем, бо қисиш маслиҳат кунем. дӯстони азиз, ин ҳамин хонамда подвалам дорам. подвалаш 5 ба 3. ин ҳамин тараф ҳамда хона ҳастай. 2 дар хонаи дигаш ба навор мегирем. моҷи хонаро хушо тамошо кунем. ин 2 дар хонаи дига бо калидоруш. ин калидорушай. ин дуюм хонаш.
ремонти хонаҳои миёнаи дӯстони азиз, нархи хона ки боша бародаро 300 000 ай. Ай номи канали мо бо гап занем, бояд ча арзонам мекунам. дӯстони азиз, ишам ҳамом дошта. این همونش کمی کلانتره. چخیلی که گفتیم برادرها، خانه قرار دارد در شهر وحدت، جماعت گلستان، دهه حقیقت. نرخش 300 000. اگر اینام کانال ما با گپ بزنیم با سودا کرده هم بشود. نه حوالش های جای سازه. نمره صاحب خانه را در روی اکران میمونه، زنگ بزنیم با سودا کنیم. دوستان عزیز، این حوالش تماشا کنیم. حوالش هم سازه. زبی دایره دارم. نه این کچایکای دسته هست. همش روش هسته. او سویتش هسته برادرو. میتونم زنگ زنیم و سودا کنیم.